салому алейкум дӯстони канали мо. барои пешравии мо дар ҳамин видео лайк гузоред ва комментария нависед. мо бошем оғоз мекунем. имрӯз тасмим гирифтем ки хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкашатон намоем. маросими рӯбарӯ ва вазнкашии варзишгарони тоҷик дар лигаи СА дирӯз бо муваффақият паси сар шуд. ҳардуи варзишгарони тоҷик Фаридун Одилов ва Анис Ёқубов вазни даркориро карданд. аммо чуноне аллакай хабар доред дар ин мусобиқа Осимхон Раҳмонов баромад намекунад. сабабаш бошад бад шудани вазъи саломатиаш аст. Осимхон гуфт ки бисёр хуб омодагӣ дида буд ва дар давоми кам кардани вазни саломатиаш бад шуд. барои нафароне ки муҳорибаи ӯро бесаброна интизор буданд, аз ҳамагон узр пурсид. дар ҳақиқат ҳам дӯстон, баромад кардан бо вазъи бади саломатӣ бисёр хатарнок, на танҳо дар карьераи варзишӣ, балки дар ҳаёти ӯ низ аст. барои ҳамин ба Осимхон саломатии хуб ва бозгашташро бесаброна интизор хоҳем шуд. барои ҳамагон суоле аст ки СА 168 дар куҷо тамошо кунем ва кай оғоз шуданаш интереснатар мебошад. дӯстон, мусобиқаи СА 168 имрӯз бегоҳ соати 16:45 бо вақти Москва ва 14:45 бо вақти душанбе ки Анис Ёқубов бо Иброҳим Шоимов ва кадри асосӣ бошад соати 20:45 ба вақти Москва ва 18:45 ба вақти душанбе оғоз мешавад. прямои эфирро чун ҳар вақта мо ним соат пеш аз оғози турнир дар телеграм каналамон мегузорем ки шумо бе ягон мамоният даромада тамошо карда метавонед. силка дар комментария ҳаст. даромада обуна шавед то тамошои ҷаззобтарин баромади варзишгарони тоҷикро аз даст надиҳед. ба ҳарду варзишгарон муваффақиятро таманно мекунем ва бо шумо то видеои навбатӣ хайру хуш мекунем. хайр дӯстон.